Ana ҷойи ништиягнеки ин инҷа ҷойи зурое. Историята кунакам ка чихе шидаге айсарти чихе гузаштаге ҳаминҷа ҷойи тиха я идея чашкунем ништиягш мекунам. Фаҳмо. Ти история сесатсым бихони, ма 500 метам ай таҳти дил бихон, о чаш гӯш куна, ҳиссиёти дарди дили мара бифаҳмам. Майли марам иншоаллоҳ ай таҳти дил ништиягш мекунам. Ти камтар маълумотите ки чихе шидаги ай историят ҳамон усташ туғрия. Рес, шо, и суханои хисрав ба модари манижа хисрав тра дӯст медорад. Мушки бо диққат суханои дилша баъди ика соле ки ма қатъи духтарат гузарондум ика вақта биё мекунам нақлат ма барои духтарат ҷон ма мекунам фидо валлоҳ ма дӯсташ медорам накунем мора ҷидо агар як майда хушбахти духтартон муҳим боша монен хушбахташ мекунам лоиқ монда барам ҷоша экош ма метонистам бе духтартон наметонам чӣ ба ҳама мода зидай чӣ гуноҳ кам намедонам ғайри нағзидан муҳаббат кардан гуноҳ надорам ай рӯзе мора ҷидо кенай шумо нафрат дорам майли дилтон мадан насухлек бугу да духтари чӣ черай духтар табин зиқай бугу чӣ хет дили чӣ гирифти ай мо хандара да ҷош додем мо ғам нафас гир шидам ҳаёт да дунё шида чашмам танг мехома и ҳаёта манижа бошад да барому ба фатама ба касту мехом бишава ҳамсарам дили ай ҳаёт монда суханой беасосам и қадар навиштам хондум ай дар накардем халосам ва дарди иш давое наёфтам роҳе ошиқ шидам фақат сухтам фақат кадам доду вое ин сухта кадар як гапда ҷон омад нуги забонам натури ман наметонам бе маниш ҷисми беҷонам лаҳзаҳое ки қатима орзуву ҳавас мекардем имрӯз нахостим модарат ҳамдигара тарк мекунем мебояд дихел намонам бояд биҷангем ба ишқмон мубориза мекунам ба ишқ мора кам нестай фаҳмишмон медонам роҳи рафтама хатоа ё дурустай неки модари ту ҷонам рафторош нодурустай бояд бифома ошиқа накунем кори ӯ болай ҷидо кардани ошиқо донам чӣ кадару болай хайту бифаҳмону чата ғайрам намехоҳ дигара марам ғайрат намехоҳам дӯст медорем якдигара хеле ҳами хеле я маъқул чӣ духӣ тамом ҳами хеле да маъқул боша гап нест вале дорум ака баъди гапҳо чаш мефаҳмам гап нест ака ман минатдорум рама